ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳ бахайр. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир иҷода беҳад лёнои фасон омадаи материалои лён. Бисёр вақт савол шид ки ҳамин лён чияй? Дӯстони азиз, лён ира бинед аз наздик ман нишон метиҳам, пахтаи тозаяй. Салқи нак, марҳамат. И рангш намерава, худшам ичи намешава. Беҳад навинкои хушрӯай. Сангои тирепирекати ина сангош хами лёнай. Нархаш 220 сомон. Касе ки мисол бисёр мегира бо арзон мешава. Ҳозир иҷада бо диде наи гул ҳаст бо навинка. Ина марҳамат. Диде чӣ фасон? Ана бад ҳаст анаи гулош. Инаи гулам аҷоиб. Ҳамино ҳамаш лёно 220. Касоне ки тамошо карда истодаед ба назар гиред. 220 сомон. Ҳозир як наворе ки ҳозир мебинед фақат лён нишон метиҳам ва баъд бо чира нишон метиҳам. Иншаллоҳ ки бо доингора бо видео мекунам. Интизор бошед. Анаминам лёнай 220 сомон. Диде аҷоибот гулош. Фасон ҳозир баъд анаи сафед ҳаст лён. Сафедам хушрӯ. Игули навинка. 220 сомон. Сангои сафеди хамилён дора. Диде аҷоибот. Иам лёная? Ина марҳамат. Анамишам фасонак. Сангиз вай дора. Хамилёни зар дора. Худаш лён. Бо кадомай лён? Шаш намуд лён ҳозир нишон додам. Баъз бо ягон гули нав боша видеода пешниҳодтон мегардонам. Айҷада ябор кушоям бинам. Ина марҳамат иам лёнай. Чихе гули фасон бо 220 сомон. Ина. Диде сангои хамилён дора. Аҷоибот. Ина шамлёная? Шамлён. Чихе гулои хушрӯ омадаи лёнда. Ҳамаш лён. Ана инам лён. Як либосаш 220 сомон. Ина сангои Сваровския нархош ҳамихела 220 сомон. 220 сомон. Ишам 220 гуфтам. Хамилёншам 220 гуфтам. Хамилёнам 220. Ина. Хамилёнш қиматтар будай хай. Ба ҳар ҳол 220 метедака. Ка хушрӯ. Қа гулои фасон омадай. Ина. Ишам 220. Ина гулам аҷоибот. Люксови паплино духтаро дер намонед. Нависед. Албатта ки доставка дорем. Ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар Русия. Беҳтарин лёнҳо танҳо барои подписчикони мо набинед. Наиш фасон комбахтай. Меги комбахтай диде? Гулош аҷоибот. Ранги гули комбахт. Касоне ки на рангои яркира нағз мебинанд анаи ҳастай. Ана бад анаи намудуш ҳастай. Ишам фасонай. Аз и боҳози санги дигар хелам мебиёя. Ие ки дида истодаед ҳамаш плюс минус ай ва ёш. Дизайни сангчоошон. Ина тамошобинони азиз, иам хамилёнай. Лёнай бабочка. Бабочкашам ҳамин нарх дода истодаанд 220 сомонӣ. И вай бо дига нарх буд, ҳозир бо арзон шидай. Диде? Аҷоибот. Гулакои фасон. Рангакошам ҳамаш рангои ярки тобистона. Рангои беҳтарин. Ам даст омадагиам лёнай? Ана инам хушрӯ. Цвети ҷинсӣ. Бисёриё нағз мебинанд ин ранга. Диде? Лён. Аҷоибот.